салом алейкум ба ҳамон шахсоне ки моро тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд ва ман имрӯз барои шумо як сайте ёфтам ки барои регистратсия кардан то 20 рубл мета ва ту метавонӣ ай 20 рубл то 100,000 рубл мебарӣ, чанд қар мебарӣ, и ихтиёр дар дасти хитай ва шанси худтай. дар инҷа регистратсия кардан тоқат через контакт мешавека. дар боло авторизатсия нависагиай. вақте ки авторизатсия кунен, автоматически регистратсия мешавад. вақте ки дар омаден, дар поён нигоҳ кунен, ешо нависагиай, ба ешо дароен. дар инҷа бонусай, ба бонус дароен ва дар инҷа сета бонусай. дар контактшон подписатсия мекунен, группа в контакт нависагиай ба ҳарфи кабуд. медароен подписатсия мекунен ва дар дим телеграм канал, дар телеграм каналам подписатсия мекунен. дар яке аз заминҳо телеграм канал нев бале бот ҳаст, бот. ва пеш аз бот дар шумо як код медиҳанд. кодро копировать карда аввал бота старт мекунен, ҳамон кода ки равон карден автоматически барои бонусҳо гирифтан сайтон тайёр мешавад. инам хеле бота старт мекунен, ҳамон коде ки копировать карген дар инҷа мемонен, равон мекунен, сайтона автоматически активировать мекунад. вақте ки сайти шумо активировать шудак, ҷа мебинед се намуд бонусай, ҳам бонусҳоро мегирен то 18-20 рубл бонус мешавад. вақте ки 20 рубл шудак, шумо ба 20 рубл бозӣ мекунед. дар поён мебинен сета бозиай. ай ҳамада бозии созиш бозии бомбаҳай, ба бомба медароен. дар инҷа мебинед количество бомб нависагиай. 3 бомба, 5, 10, 24. шумо метавонед инҷа изменит кунед. шумо мегирен 2 бомба мемонед. 2 бомба мемонед ва дар поён количествои ҳамун рубле ки шумо мемонед. агар ки 1 рубл монден, начат игру мекунем ва дар ҳамин комнатое ки мебинед, дар инҷа 2 та бомба, ине ки бояд коре кунем ки дар бомба нарасем. ва чӣ хеле ки дар поён мебинед, забрат нависаги, яки монден, 11 мегирем. метавонем бо ставкара xd каге дишкнен 2 рубл мешавад, 4 мешавад. бо начат игру мекунем. дидем ки бомба ғалти намешавад брида. баъд ма бисё мекунам, ҳамон ҷое ки бомба будак бо ҳамҷа мезанам, бо бисётар мегирамаш. агар ки шумо ставка карден, ставкатон дар бомба ғалтид, месӯзем. не коре кунен ки нағалтен. 2 та бомба монен ва озод бозӣ кунем. чӣ хеле менен 2 та бомба дар поён буд. ва ставкаро камтар баланд мекунам, поёна мезанам, мегирем пула. ва ставкаро 4 8 мекунам я бор дига. метавонам ки 8-70 копейка бигирам. просто ята 2 та комнатаро холӣ кунем, тамом шарт нестай ки бисёр буи пул кор кунам. шояд ки бомба меғалта месӯзӣ. 8 мемонем, ставка мекунем, мезанем, мегирем. ман ай 20 рубл 100 рубл баридам. биёед видеоро дарози бад намекунем, пула мегирем. вивести мекунем. дар ҷа номери киви кашлока менависем ва ҳамун суме ки шумо гирифтаниен. ин сайт уже давно кор мекунад. дар сайташ 7000 пост да, яъне ки 7000 одам уже отзив нависагиай ва ҳамун скриншот кардагиай пулои гирифтагира. барое ки ай 7000 одам зиёд кор кардагиай, просто кадомира фоидаиш отзив нависагиай. не ки дар ин сайт бояд як ҳафта пас пополнит кунӣ баланста. барои активатсияи сайт 100 рублай пополниташ. ман 100 рубл баридам, ина бо 100 рубл дига пополнит кардам, балансам 200 шидак. биёен сразу 200 рубла мегирем. 100 рубл бонус шидак ва 100 рубли хидмона. якум да номери киви кашлока менависем ва 200 рубл. 200 рубл мемонем, 180 мегзара, вале ки комиссияш бисёри бадай. ва нависагиай пул дар байни 24 соат мегзара. создат виплату. чӣ хеле ки дидем пул ай баланси ма снимат шидак. мебинем пул дар чӣ қадар мегузарад. соат 2:44. силкаи сайт дар комментария ва дар описания видео монда мешавад. ин сайт дар Play Market неста ёфта намешавад. вақте ки шумо даромаден, бонусҳоро гирифтен, бозӣ карден, бариден, бисёр пул ҷамъ карден, дар инҷа пополнит нависагиай, ба пополнит медароем. дар инҷа 100 да мемонем, баъд перейти к оплату. ва дар инҷа мебинем киви кашлокай. вақте ки ба болои киви кашлок даромаден, автоматически уже метавонед ки платит кунен. подтвердит мекунен, код мия, кода мезанен, баъд ба сайт медароен, сайт абновид мекунен, пул дар баланстон мия. агар шумо 100 рубл бариден, 200 рубл мешавад. баъд вивести медароен, номери киви кашлок ба плюс мемонед ва 200 рубле ки баридагин 200 да мемонед, создат виплату.
бародаро соат 2:57 медароем ба сайт поён мерем мебинем ки виплачен нависаги медароем ба киви кашлок бояд 180 рубл дар ма гузашта бошад. ина чӣ хеле ки мебинем 180 рубл дар ма гузаштаги соати 2:56 вақте ки ҳамун контакт шунда даромадаем поён рафтан мегирем постора бинем ки чӣ қадар кор кардагия ва чӣ қадар пул гирифтагия ҳамаш дар ҳаминҷа ҳастай. инаи кадоми ҳаста ина 500 рубл гирифтагия 200 400 300 ҳамаш дар ҳаминҷа навистагия постода. ина хеле одамо пул кор мекунанд дар ҳаминҷа. як чиз дигарам мехоҳам бигӯям ки бисёр одамо мегӯянд ки ин сайта пулша гирифта намешавад ва вивести карда намешавад. барои аввал пула гирифтан дар инҷа аккаунта ба аккаунт дароен личини кабинет дароен ва дар инҷа мебинед сурати эркаги яъне валютаҳо ба и дароен. дар инҷа кашлокотона сахранид кунен барое ки ё аммо одамое ҳастанд ки видеора матад кардан мегзаронанд дидагӣ нестанд ки чӣ хеле кашлокора сахранид мекунӣ ва чӣ хеле вивести мекунӣ. дар инҷа пер кашлока мемонӣ кадоми киви кашлок дора ва дар поён сурат телефоне яъне ай киви кашлока киви кашлока мемонӣ ва дар инҷа сахранид мекунӣ. баъд барои пула гирифтан дар инҷа вивести денги нависагия. бисёр одамо мегӯянд ки навистагӣ нест ё чӣ хеле навистагӣ нест инҷа калон калоне медароем дар ма 11 рубл аст ма инҷа 11 мемонам ва киви кашлока подтвердид мекунам яъне галочкара мемонам ма 11 рубл вивод мекунам ва дар ма 10 рубл мегзарад. дар инҷа мебинем перевести рубли на кашлок медароем тамом нависагия ки пул дар байни 30 минут мегзарад. чӣ хеле ки мебинем 10 рубл 67 копек аллакай дар баланси ма омад. ва дигар савол дигар одам навистае ки ин сайт ҷои регистратсиякунӣ надорад ё ки ҷои регистратсиякунишам одам ёфтагӣ нестай. агар ки бинӣ наминҷа комнатае ки сирхай регистратсия навистагия метавонӣ дарои ҳаминҷа регистратсия кунӣ. вақте ки даромадӣ намхели кабинетае метавонӣ ба любой сайт регистратсия кунӣ ё ки ба парол логин.